салом. Як хабар. Тоҷикистон дар манотиқи марзии худ боз 24 дидбонгоҳи нави сарҳадӣ бунёд кард. Дидбонгоҳҳои нав аз ҷониби президент Эмомалӣ Раҳмон тариқи ҳузурӣ ва фосилавӣ ба истифода дода шуданд. боиси таъкид аст ки дидбонгоҳҳои нави сарҳадӣ асосан дар марз бо Афғонистон, Қирғизистон ва Чин, аниқтараш дар мавзеъҳои Хоруғ, ноҳияи Фархор, Шамсиддини Шоҳин, Ишкошим, Рӯшон ва Мурғоб бунёд гардида дар самти тақвият додани иқтидори марзбонии Тоҷикистон мусоидат хоҳанд кард. маврид ба зикр аст ки таъмини амният дар сарҳадот ва тақвият додани иқтидори марзбонӣ барои Тоҷикистон дар самти таъмини амнияти миллӣ яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад ва бо ин мақсад дар чанд соли охир дар минтақаҳои сарҳадӣ даҳҳо дидбонгоҳҳои нави сарҳадӣ бунёду ба истифода дода шуданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.